салом алейкум дӯстони азиз. имрӯз мо магазин омадем духовкагирӣ. Я духовка вибират кардам. Шавҳарам ҳозир рафта я мошинка мегирифтиян хичонда гирифта упаковка карда гӯем коробкашда меандозан, вай мекунанд, баъд хона мерем, баъд ман нишон метиҳам шумо да духовкая. инҷа да ма худам да миксеру ҳамихали чизо нигоҳ кардестам. Ягон та маъқул маёбам, баъд ин дафъа насиб боша омада мегирам. Миксер надорам, блендер дорам. ма блендере ки 3 ватномаи миксерам дора гӯем, ҳамон бисквита мезадагӣ ваешта тухма мезадагӣ барои бисквит дора. хеле блендерам дора, баъд хеле вай дора да чӣ мегӯям комбайн наку, хеле ҳар хел овуши ҳар чиза майда мекунӣ. ам хеле дора. 3 ватномаи гӯем 1500 да гирифта будем, арзонакай. Якта хеле миксерҳои калон мегирифтаним аку насиб аку ози ин дафъа насиб боша бо меоем мегирем. сковородкаам мегирифтаним. чанд қашин ма сковородкаам мегирифтаним. бадил ман наёфтам, ҳамеқа мегардам, ягонта сковородкаи хеле бадилум наёфтестам. инҷа сковородкаҳои тифал аста. агар ягон кас тифал истифода бара, ман ин тифал сахт мегирифтанӣ шидам. бо гуфтам як бор мепурсам кадом мегирифта истифода бурдагӣ боша. нависен духтаро чӣ хела ями качествои тифал сковородкаш. неки назар ба дига сковородкаҳо тнкакай тифал хаос нестай оҳанаш. барои ҳамин гӯем вай шидам, нагирифтам. гуфтам як бор пурсам, як бор одамое гирифтиян истифода бурдиян чӣ меган, баъд мегирам. ҳоли як мошинаи дардӯзӣ мегирифтаним худам да насиб боша. гирифтам, видеои оянда да нишон метиҳам. баъд як телевизор, барое ки кӯдако беҳад телефон да мешинанд, чашмошон да зарар мекуна. телефон гӯем наздики баъд меқапа бачам телефона. телевизор гирифта як баландии да монем ки кӯдако баландӣ да тамошо карда вай кунанд. гӯем чашмоншон да кам зарар мекуна чем телефон. ҳама ҷои амин магазини нағзмеддагӣ мо пасуда ба фикрам ҳама занако ҳам хелай. ма амин давида пеш пасуда миём, куҷоида ки боша пасуда миём дарав тамошо мекунам. нерхи каструлаи нағз буда комплект. дӯстони азиз, мо хона омадем. инҷа да духовкаи оз нишон метиҳем кушода чӣ хелай. мумкин ягон кас духовка мегирифтанӣ боша. духовкаҳое буда болошта хеле плита доранд. майда ҳакан болошта плита доранд, вай хеле духовкаҳои калоне ки боло поёнаш вай болош плитаи поёнаш духовкаи и хеле мода намешава. барое ки мо гӯем вай хона да ята ҳастай калонай, вай ҳар куҷо бурда намешава. вай калонай и хеле майдачаята гуфтем гирем ки квартира бисёр мегардем, квартира ба квартира гӯем як вақт уҷа даем, як вақт иҷа даем. барои мо ин хеле гардонданаш осона. коробкашта медозӣ, мегирӣ, меравӣ куҷое рафтӣ. ам хеле майдача гирифтем. халқа майдаи бадам нестай, средняй. барои нонпазӣ, барои тортпазӣ ҳамашда функсияҳо дора. инаиҷа да вай дора чӣ мегӯям конвертсия дора. баъд инҷа да листшай, листаш ба фикрам 38 бачилай ам хелияй ё 35 бачилай аёдум биромад. нормальняй гӯем, майдаи бад нестай. не оҳанои грилам. ина листаш якта лист дора. ба хеле решетка дора.
даболои решетка вай бисквита формада мегирем, мепази нағз мешава. Насиб боша ҳамаша месанҷем, мебинем. Бисквитам мепазем, оли чандта функсиё дора. Бием ҳамун ҷои питса мепухтаги отдельно ҳамун функсия барои питса ҳамонро меҷиқи, ҳамун гӯем питсара мепаза ҳамоқа вақт дада. Минутиш автоматически ҳамаш вай мешава. Гирон мешава. Баъд барои торт отдельно дора, бо барои грилаш отдельно, барои мирғ пухтан, барои хлеб отдельно, чандта функсия дора. Озима гирон карда нишон метиём. Инам хе гиронш кардем, дуруништа лампочка дошта, якчетишта. Телефони ман нағз рӯшан нишон надодестай. дуруниш свет дошта, ҳаминаш нағз ки мебинида бисквит пухтеста боши, ягон чи пухтеста боши, сирғ шидагиша нашидагиша ай берун мебини. дарша намекушоиву ай берун мақсад мебини, баъд пухтаги боша ҳуиш мекунӣ. Набошад вақте ки нимкола хон бошад, пухтаги набошад кушоиша, вайш падиёмаш мегарда бисквита. Ина чеко инҷа дадута чекай ай духовка ина 12000 мо паскнак намун вай гирифтем. Мошинка чеки ҳардушам якта фирма, як гӯем як магазин гирифтем ҳарша. инҷа дадахтарон ма вай пухтестам, мирғ пухтестам сразу. ин мирға ма сарфамша вообще нарафтум. чӣ хел почкоша бастан, бо намедонам ягон хел вай дар кор буда, барои пову дастша бастан. инаи оҳанак барои гирифтанаш, то бо дастот насӯза. бояд тов хӯра, тов нахӯрдеса. Намедонам, ба фикрам ки дасту поша набастам мирға, барои ҳамин тов нахӯрдеса, ё ки вазбини бадай мирғи ма зураш нарастеса тов тида чӣ хелаки. инҷа бо ма гирифтимаш духтаро, ай сар поша да ҳамун чизой оҳанчаҳои ду тараф андохтам мирға пош, гуфтам кашол наиста. Инамихе хай вроди пухтестай, як мегирам товуш метам дастам кадиву пухтестай. Инаҷа мирғи мо тайёр шид, листам ҷазиробод шид, ози листа тар карда мондам. Ягон фалга, ягон чӣ мондан дар кор буд, неки хонада набуд фалга, барои ҳамин листа мондам ки тагда начака. Мирғ нормальни хушрӯ пухтай, намихел сирхи хушрӯ шид, мулоим пухтай, дурунаш ҳама ҷош. Оянда да насиб боша бо дигар чизора мепазем, мебинем ку чӣ хелай. Ози якин бор ҳамин мирға пухтем. Або ма хамир кардам, нон мепазам ака шавда. Ози мода бегаҳай ужинда ма ҳамин мирға тайёр кардам. набинед чӣ хел хушрӯ пухтай. мада маъқул шид ваяш грилаш, неки мирғи мара тов надод. ҳама хел худам тов дода истодам. оли оянда мумкин ёд гирам чӣ хел тов доданаша, мумкин ягон ҷоша наҷиқдам, ягон ҷоша нафаҳмидам ма. инами хел хай духтаро, хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. Сарбаланду хонобод бошед.